бинандаҳои азизу гиромӣ салом арз мекунем. ба хотири таъмини субуту оромӣ, осудагии рӯзгор ва тинҷию осоиштагӣ дар хонадони шумо намоиши криминалии ахбори вазорати корҳои дохилиро ин лаҳза манзуратон менамоем. бо шумо ҳастам мо Рухсор Таваллузода. сархати хабарҳоро бо ҳам мебинем. гумонбар пас аз рабудани воситаи нақлиёт ба садама дучор шуд. сохтакорони ҳуҷҷатҳои воситаи нақлиёт дар вилояти Сугд боздошт гардиданд. ронандагон эҳтиёт бошед. барои риоя накардани реҷаи кори соҳибмулкони марказҳои дилхушӣ ба ҳабси маъмурӣ гирифта шуданд. ин ва дигар хабару гузоришҳои ҷиноятӣ дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.